ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз хушхабари хеле хуб дорем. Аз шумо хоҳиш ки то охир тамошо кунед. Имрӯз панҷшанбе 7 март соли 2024 $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1191 сомонӣ. дӯстон, ба хотири дигарҳо ҳам дидан дар видео ҳатман лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед, то ки дигарҳо аз ин хушхабар бехабар намонанд. чуноне ки мегӯянд, аз ноумедиҳо басо умед аст, поёни шаби сиёҳ-сафед аст. дирӯз рубли 120 буд, имрӯз 1000 рубли русӣ ба 121 сомонию 30 дирам. чуноне ки бар шумо гуфтем, ҳеҷ гоҳ ноумед нашавед. иншоалло мо боварӣ комил дорем ки ба зудӣ рубл боло мешавад. дӯстон, шумо дар ҷустуҷӯи авиакассе арзон ва қулай ҳастед? мо бар шумо як авиакассеро пешниҳод мекунем ки бо ин бародар мо нав корро оғоз кардагӣ ҳастем. ба ҳамаи чиз ман худам ва ҳамчунин ӯ бародарамон ҷавоб мегӯем. ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экранда метавонед бемалол бо тариқи WhatsApp дар тамос шавед. дӯстони азиз, аввалу охир худо, баъдан бар тамоми шаҳрҳои Россия ва балки бар тамоми кишварҳои ҷаҳон метавонед сафар кунед ва мо ба заргоҳи илоҳӣ бар шумо сафари бехатар хоҳон ҳастем. Авиакассаи боваринок аст. марҳамат, ба тамос шавед. ва касоне ки дар ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгаи пули Қазоқистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 23 сомонию 83 дирамро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 100 лираи туркӣ баробар ба 37 сомон ва 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. хотиррасон мекунем, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. ва ба касоне ки пули Ӯзбекистон лозим аст важни боша, 50000 суми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон 44 сомониро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Хитой ҳастеду кору фаъолият доред, агарчи бар шумо лозим ҳам нест, аммо мо навор кардем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. худо нигаҳбони шумо. интизори хабарҳои дигар бошед.